Салом алейкум. Ман билет аз Екатеринбург клуб гирифта будам 6 март Акей Ҳусейн. Ҳамин компания меодам кард. Обратно билет сторонуд билети ман буд клуб. Омадам рейс задишка шуд. Аз клуб занг задем. Ҳамин шахс моё дастгирӣ карда билети моё ба душанбе оформид кард. Баъд мо аз душанбе имрӯз рӯзи 16 парвоз ба Екатеринбург дорем. Метавонед ки аз ҳамин шахс обращаться карда билетҳои ҳамин одама дастрас кунед, дастгирии хуб мекунад. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нурдинов аз канали Молу шумо, канали Фикри шумо. дӯстои азиз, мо баъзе бародаро ба чӣ кардагӣ будем, билет фурӯхтагӣ будем дар шаҳри Кӯлоб, дар шаҳри Хуҷанд. Рейс отменит шуд. Мо мана гашта як рӯз ба гирифта ҳамин проблемаҳои решат кардем. Мақсад авиакассе телефон кардем, рейса дигар рӯз ба мондем. Мана ин бародаро бо хах иншоалло ман пурсидам, гап задамшона ки навор кунанд, бо навора дар канал мегузорем. Мо билет фурӯхтем, мо отвечат мекунем. Баъзе авиакассо мақсад ҳамин корро намекунанд. Бародаро ҳафта шикати хоб мекунанд, аз ҷое ки масал ҳамон телефон кунанд, аз ҷое билет ҷо гирифтанд, бояд ҳамон билетфурӯш отвечат кунад, дигар рӯз ба гирад монад. Ва мардум баъд хоб мераванд 4-5 рӯз. Вай уралски авиалинии мақсад Сомон Айр ҳама ҳамин ваё мисол чӣ мекунанд, дигар рӯзо ба рейс доранд. Бо мисол мешавад ки соати 8 саҳар напарид, бо 5 бегоҳ ба рейс ҳаст. ҳамон билета ба нигоҳ карда мешинанд, ба талпа шуда ҳамон аэропорт ба проблема мекунанд. Аз ҷое ки мисол телефон карда ҳамон ки ба билет харидан, ҳавая гап зананд ки ҳамон авиакассе ки билети мои дигар рӯз бамон, мақсад ё соати 5 бегоҳ дамон. Мана ҳамин чандта бародаро ҳамин ҳодиса ба рух додан, мақсад билетҳошо чи отказ шуд, рейсо отменит шуд, задержка шуд. Мо ҳамин проблемаҳоя ҳал кардем. дӯстои азиз, билет ҳаст ва рейсое ки касое ки хавотир шуданд ки рейсо намешавад, рейсо мешавад, бародари азиз, бо WhatsApp дар тамос буред. Мо касое ки мо билет чӣ кардагӣ будем, 5-6 кас ҳастам, мо гап зада истодаем, рейс мешавад. мана ҳамин рӯз дина да Кӯлоб буд рейс, соатҳои хато накунам 5 саҳар отменит шуд. Мо ҳамон пула ҳамон билета чӣ кардем, гирифтем, гашта пагоҳ душанбе ба мондем. мана бародаро через душанбе парида истоданд. Москав инчунин, мақсад Кӯлоб Москав задержка шуд, гирифтем соати 5 бегоҳта, мақсад ҳамон билета оформит кардем, ҳамон пулашон кати бо ҷобаҷо кардем. ҳамина мақсад баъзе бародаро намедонанд, фаҳмед бародари азиз. ҳамон касое ки билет гирифтед, ҳамоно бояд отвечат кунанд. пулатонам ба мақсад пулатонам ба мисол ва рейсе ки мисол мехоҳед ки имрӯз нашуд, пагоҳ бо гиранд ҷобаҷо кардан. бохита рамони алло бошед дӯстои азиз. номерои дар зери навор мемонам, дар тамос бошед. ассалому алайкум.